ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабаргузоришҳо аз телевизиони Душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Саида Юсуфзода. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. истиқбол аз истиқлол дар шаҳри Душанбе. ташкили ҳамоиши идонаи шукӯҳи истиқлол дар ин замина. баргузории тадбирҳои огоҳонӣ дар сохтмони биноҳои истиқоматӣ. қоидаҳои бехатарии меҳнат бояд ҳамаҷониба риоя гардад. омодагӣ ба даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман. ин тадбири фарҳангӣ нимаи дуюми моҳи сентябр баргузор мешавад. истиқлоли давлатӣ барои ҳар як миллат арзиши олӣ дошта, заминаи асосии мавҷудияти давлат ва кафили рушди давлатдории миллӣ ба шумор меравад. имсол 34-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар пойтахт бо шукӯҳи шаомати хоса ва ташкили даҳо чорабиниҳои сатҳи баланд таҷлил карда шуд. чорабинии асосии ҷашнӣ дар майдони истиқлол бо омодагии ҳамаҷонибаи аҳли санъату ҳунар хотирмон баргузор гардид. Валиҷон Шарифзода аз раванди ин тантанаи дона гузориш омода намудааст. шоми 9 сентябр бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ифтихори ҷашни 34-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шоу барномаи донаи консертӣ доир гардид. дар оғози шорабинӣ муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифӣ, паёми шодбошии раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро ба муносибати 34-уми солгарди истиқлоли давлатӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт расонид. тавре ки зикр шуд, истиқлолият бузургтарин дастоварди миллати тоҷик буда, маҳз бо шарофати он сулҳу оромӣ, ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ ва рушди босуботи ҷомеа таъмин гардид. истиқлолият нишони пойдории давлат, бақои симои миллат, рамзи асолату ҳуввият, мазҳари ормонҳои тарихӣ ва шарафу эътибори Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. ҳамаи ин сулҳу суботу оромӣ, пешрафту дастовардҳо аз ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дарак медиҳанд ва мо бояд ба ҳамаи ин дастовардҳо, ба ҳамаи ин неъматҳо шукргузор бошему ва барои боз ҳам пешрафта гардидани ин давлати мутамаддин саҳмгузор бошем. мо модарон чиқар хурсанд ҳастем ки истиқлолият додааст ба мо. ин ҳамаш бо ташаббуси ҷаноби олӣ мебошад. бинед ки имрӯз ҳама хушбахт, ҳама хандон, ҳама бо дили пур, бо сари баланд ба майдони истиқлол омаданд ки тантанаи истиқлолро ҷашн гирем. дар ҳар як кӯча ва паскӯчаҳои шаҳри Душанбе бинед ки чӣ қадр ободӣ ҳаст. ин ҳамаш чист? истиқлолият. бояд гуфт ки бо шарофати сиёсати хирадмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишвар дар даврони истиқлолият танҳо равобити судмандро бо давлатҳои ҷаҳон барқарор кард, балки бо татбиқи дипломатияи хусаи худ ки ба ҳифзи манофеи миллӣ ва эҳтироми арзишҳои умумибашарӣ асос ёфтааст, ба ҳайси як кишвари фаъол, ташаббускор ва таъсиргузор дар ҳалли масоили глобалӣ шинохта шуд. 34 сол қабл истиқлолиятро ба даст овардем. имрӯз ватанамо озод, тозаву озода. шукр мекунем ки дар Тоҷикистон ҳама тинҷу амонӣ истиқлолиятро пешвоз мегирем. имрӯз сокинони пойтахт, меҳмонои пойтахт истиқлолиятро ҷашн гирифта истодаем. хурду калон, пиру барно ҳама хурсанд. мо шукр мекунем ки ватанамо озод аст, сабзу хуррам аст. чист истиқлолият? сарбаландиму сарафрозӣ ба ҷон, қадри худ бишнохтан то ҷовидон. дар идома барномаи рангини консертӣ омода намудаи аҳли фарҳанг ва санъати шаҳри Душанбе пешниҳоди иштирокчиёни шоу барномаи консертӣ гардид. дар чорабини идона дар баробари сокинону меҳмонони пойтахт, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он, собиқадорони меҳнат ва дигар фаъолон иштирок намуданд. истиқлоли давлатии Тоҷикистонро бо ҷаҳониён наздик кард ва сиёсати дарҳои кушода боиси болоравии нуфузу обрӯи Тоҷикистон дар ҷомеаи байналмилалӣ гардид. ма аз татбиқи чунин сиёсати дурбинона робитаҳои Тоҷикистонро бо ҳамаи давлатҳои ҷаҳон ба виша дар минтақа мустаҳкаму фарогир ва ҳусни эътимодро бо онҳо амиқтар кард. Тоҷикистон дар зарфи беш аз 13 сола ба дастовардҳои зиёде ноил гардид ки сарнавишти минбаъдаи давлати соҳиби истиқлол ба онҳо вобастагии мустақим дорад. нақши давлати мо махсусан дар созмонҳои бонуфуз зимни ҳалли масъалаҳои мубрами аҳамияти ҷаҳониву минтақавӣ дошта аз қабили таъмини амнияти субот ва беҳдошти экологияи иқлим ва об муассир ва созанда арзёбӣ мегардад. зери танини суруду оҳангҳои дилнишин сокинону меҳмонон, кӯдакону наврасон дар ин базмгоҳ то дер боз шодию хурсандӣ намуданд. Tojikiston, Tojikiston, Zindabad. Tojikiston, Tojikiston.
дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ноҳияи фирдавсӣ таҷлили шоиста аз ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои ноҳия идома дорад. Бо иштироки масъулин чорабинии навбатӣ дар маҳаллаи Сомон ва дигар маҳаллаҳои ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ роҳандозӣ шуд. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе бо мақсади таҷлил аз 34-уми солгарди ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар сатҳи маҳал баргузории чорабинҳои гуногун дар шаҳраку маҳаллаҳо идома дорад. зимнан бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ ин навбат низ дар гурӯҳе аз маҳаллаҳои ноҳия чорабинҳои идона ташкил карда шуд. ба ин муносибат сокинони маҳаллаҳои Сомон 1, Сомон 2 ва дигар маҳаллаҳои ноҳия намоиши ҳунарҳои мардумиро созмон доданд ки фарогири маҳсули дасти ҳунармандони маҳаллаҳо буд. ҷои таъкид аст ки маҳз бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин бахш рушди дубораи он дар гӯшаву канори кишвар таъмин гардид ва ин ҷо ҳам дар маҳаллаҳои шаҳри Душанбе ҳунармандон ин равандро сурат бахшидаанд. дар қисмати базмгоҳ суҳбати масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ бо сокинони маҳаллаҳои номбурда доир карда шуд. чун аксари чорабиниҳои ҷашнӣ дар ҳамоиши идона низ қисме аз фаъолони маҳаллаҳо ба муносибати 34-солагии истиқлоли давлатии кишвар аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қадрдонӣ гардиданд, зеро ҳама гуна меҳнат подоши хуб дорад. барномаи рангини фарҳангӣ идомабахши чорабинии ҷашнӣ дар ин қисмати ноҳияи фирдавсӣ буд ки ба муносибати солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ хурду калонро ба ҳам оварда буд. духтаракони зебо ва кӯдакони маҳалла бо эҳсоси хушиву самимият нисбат ба ин ватани маҳбуб дар базмгоҳ то дергоҳ хушиву хурсандӣ намуданд ки хеле зебову дилнишин буд. тоҷикистон тӯли 34 сол аст бо даст овардани истиқлоли комили давлатӣ дар марҳилаи рушду бунёдкорӣ ва созандагӣ қадамҳои устувор мегузорад ва тамоми соҳаи хоҷагии халқи кишвар зина ба зина дар ҳоли рушд аст. маҳз истиқлол имконият фароҳам овард то рушди соҳаи маориф низ дар даврони истиқлол таъмин карда шавад. бо дарки ин мавзӯъ ва бо мақсади арҷгузорӣ ба ин дастоварди таърихии миллати тоҷик дар муассисаи таълимии давлатии литсеи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе чорабинии фарҳангӣ доир гардид. гузориш дар ин хусус. таҷлили 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар муассисаҳои таълимии ҳудуди пойтахт идома дорад. ба истиқлоли кишвар бо баргузории тадбирҳои гуногуни маърифативу фарҳангӣ арҷ гузошта мешавад. бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашни 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи таълимии давлатии литсеи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе чорабинии фарҳангӣ бо иштироки роҳбарият, меҳмонон, омӯзгорону толибилмони ин муассиса баргузор гардид. зимни баромади иштирокчиён зикр шуд ки истиқлол рамзи озодӣ, соҳибдавлативу соҳибватанист ки баъди 1000 сол миллати кӯҳанбунёди тоҷик ба он муяссар шуд ва ормонҳои аҷдодони пурармони худро дар роҳи ба даст овардани ин дастоварди таърихӣ пиёда кард. акнун истиқлол ҳамчун рамзи худогоҳиву худшиносӣ ва кафили рушду пешрафти соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат заминаи фароғро барои ташаккул ва рушди зеҳнии насли наврасу ҷавон фароҳам овард. давоми солҳои собистиқлолии кишвар бо роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва шаҳрдори ҷавон муҳтарам Рустами Эмомалӣ солҳои охир бо бунёди муассисаҳои нави таълимӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ ва хоса дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва шароити арзандаи таҳсил имрӯз ҷавонони тоҷик дар соҳаҳои илм, варзиш, фарҳанг ва ихтироъкорӣ парчами ватанро баланд мебардоранд. аз ҷавонон даъват ба амал оварда шуд ки барои ободиву рушд ва ҳифзу нигаҳдошти якпорчагии қаламрави кишвар ва истиқлоли давлатӣ саъю талош намоянд. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор омӯзгорону фаъолони муассиса барои саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи насли наврас ба ифтихори 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихорномаву сипосномаҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва сараёсати маорифи шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд. дар фарҷом барномаи фарҳангии омоданамудаи дастаи ҳаваскорони муассиса иборат аз суруду оҳангҳои тараннумгари ватану истиқлол пешкаши ҳозирин гардонида шуд.
татбиқи ҳуқуқҳои конститутсионии шаҳрвандон оид ба ҳифзи ҳуқуқҳои меҳнатии онҳо яке аз самтҳои муҳимтарини сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. муҳайё намудани шароити хуби меҳнат ва фароҳам овардани муҳити солими меҳнатӣ барои ҳар як корманд ниҳоят зарур мебошад. вобаста ба ин гузориши навбатӣ барнома омода шудааст. ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон дар даврони истиқлоли давлатӣ маҷмӯи тадбирҳоеро амалӣ намуд, ки онҳо заминаи устувори рушди қонунгузории яке аз соҳаҳои муносибатҳои ҷамъиятӣ, ҳифзи меҳнати кормандони тамоми соҳаҳои иқтисоди мамлакат гардиданд. дар ин раванд дар навбати аввал санадҳои меъёрии ҳуқуқии пештар амалкунандаи марбути масъалаҳои ҳифзи меҳнат таҷдиди назар карда шуданд. дар ин замина бо ташаббуси шуъбаи хадамоти назорат дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот, хусусан дар сохтмони бинову иншооти гуногун воқеъ дар шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳию огоҳисозиро ба таври васеъ ба роҳ монда шудааст. мақсад аз ташкили чунин чорабиниҳо ин пешгирӣ намудан аз ба вуқӯъи ҳодисаҳои нохуш ва ҳамзамон фароҳам овардани шароити мусоид барои таъмини ҳифзи ҳаёт солимии кормандон дар раванди фаъолияти меҳнатӣ, пешгирӣ намудани осеббардории истеҳсолӣ, бемориҳо ва таваккалҳои касбӣ мебошад. аз ҷониби шуъбаи хадамоти назорат дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе дар як қатор сохтмони бинову иншоот бо ҷалби доираи васеъи кормандони сатҳҳои гуногун, муҳтавои меъёрҳои Кодекси меҳнати Ҷумҳурияи Тоҷикистон, меъёрҳои қоидаҳои шаҳрсозии Ҷумҳурияи Тоҷикистон, қоидаҳои ҳифзи меҳнат ва техникаи бехатарӣ дар сохтмон мавриди фаҳмондадиҳӣ қарор дода шуд. махсусан дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ардиншоот бо ҷалби зиёда аз 30 нафар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил бо ҷалби зиёда аз 50 нафар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди график бо ҷалби зиёда аз 40 нафар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осиёи марказӣ бо ҷалби 50 нафар машварат оид ба пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш баргузор карда шуд. аз ҷониби масъулини шуъбаи хадамоти назорат дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе ба кормандону сохтмончиёни ҷамъиятҳои мазкур муҳтавои моддаи 337 Кодекси меҳнати Ҷумҳурияи Тоҷикистон фаҳмонида шуд. қайд карда шуд, ки агар корманд дар раванди кор ба ҳаёт ва саломатиаш таҳдиди хатарро пай барад ва онро бо воситаҳои дар ихтиёр доштааш бартараф карда натавонад, ҳуқуқ дорад корро қатъ намояд. корманд ӯҳдадор аст, ки аз вазъияти хатарноки раванди кор роҳбари бевосита ё мақомоти ҳифзи меҳнати ташкилотро хабардор созад. дар давраи бартараф намудани хатар маоши миёнаи корманд нигоҳ дошта мешавад. шароити меҳнатӣ дар шартнома пешбинишуда бояд ҷавобгои талаботу меъёрҳои муҳофизати меҳнат бошад. бо баробари бастани шартномаи меҳнатӣ, корфармо вазифадор мешавад, ки на танҳо ба корманд ҳаққи меҳнаташро пардохт намояд, балки шароитҳои меҳнатӣ дар қонунҳо ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, созишномаҳо ва шартномаҳои коллективӣ, инчунин дар шартномаи меҳнати пешбинишударо муҳайё намояд. мавриди зикр аст, ки корҳои фаҳмондадиҳӣ вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот бо риояи қатъии тамоми талаботҳои қонунии Ҷумҳурияи Тоҷикистон дар бораи моратория ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ аз 11 феврали соли 2025 ва фармони Президенти Ҷумҳурияи Тоҷикистон дар бораи эълон намудани мораторий ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти соҳибкорӣ аз 10 январи соли 2025 ба роҳ монда шуд. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман як сабқати муҳим барои муаррифии истеъдодҳои нав дар бахши санъату ҳунар мебошад. ҳамин аст, ки сол то сол сафи ширкатдорони он меафзояд. ҳоло омодагӣ дар маркази вилоятҳо ва шаҳри Душанбе барои баргузории даври сеюми он идома дорад. шарҳи ҳамкоронамон. бино ба иттилои сохтору мақомоти марбутаи кишвар, даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман нимаи думи моҳи сентябр оғоз мегардад. ҷои таъкид аст, ки даври якуми озмун аз 1 апрел то 10 май дар маркази шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ доир шуда, иштирокчиёни беҳтарин ба даври дуюм роҳхат гирифтанд. даври дуюм аз 10 июн то 5 июл дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ баргузор гардид. طبق نظامنامه آزمون، غالبان دور یکم و دوم و آموزگاران آنها از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی و تشکیلات مؤسسه‌ای که قانونگذاری فعالیت آنها را منع نکرده است، به طور مادی و معنوی هوسمند گردانده می‌شوند. در دور سوم آزمون،
омӯзгоре ки шогирди ӯ сазовори шоҳҷоиза ва ё ҷои якум гардад, бо нишони фахрии аълучии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонда мешавад. нафаре ки шоҳҷоиза ба даст меорад ва ё аз номинатсияи оҳангсозӣ бастакорӣ ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро дар ин давр соҳиб мешавад, пас аз хатми муассисаи олии касбии соҳавӣ ба узвияти иттифоқи композиторони Тоҷикистон пешниҳод мегардад ва ғолибони даври сеюм ва омӯзгорони онҳо тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоиза ва мукофоти пулӣ дода мешавад. ёдовар мешавем ки озмун бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, рушди минбаъдаи малака ва маҳорати касбии онҳо, баланд бардоштани мақом маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди асарҳои нави мусиқӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар эъмори давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати ниёгон баргузор мегардад. роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт ки қарордодро бо сармураббии тими миллӣ Гела Шекиладзе пеш аз муҳлат бекор кунад. Пас аз баромади ғайриқаноатбахши даста дар мусобиқаи Kafa Nations Cup 2025 ки тими мо дар майдони худ натавонист аз гурӯҳ барояд, шартномаи ҳамкорӣ бо Гела Шекиладзе қатъ карда шуд. ҳамчунин пас аз баромади бебарори мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт ки шартномаро бо Леван Хомерикӣ тамдид накунад. Федератсияи футболи Тоҷикистон ба мураббиён барои кори муштаракашон изҳори сипос намуда, ба онҳо дар фаъолияти минбаъда комёбиҳо таманно дорад. дастаи мунтахаби Тоҷикистонро бо бозиҳои боқимондаи марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 ҳайати нави мураббиён омода мекунанд ки роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ояндаи наздик онро тасдиқ мекунад. тамошобинони азиз, чунин буданд хабарҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд ва мо онҳоро аз телевизиони Душанбе манзури шумо намудем. Сарбаландиву хонаободии шумо таманнои ҳамешагии мост. бо барномаҳои телевизиони Душанбе бимонед.